дар замони соҳиби истиқлолӣ бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи хосаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Бӯстон чун дигар минтақаҳои кишвар ободу зебо гардида барои кору фаъолият ва зиндагии арзандаи мардум шароити мусоид фароҳам оварда шуд. имрӯз сокинони шаҳри Бӯстон бо шукргузорӣ аз пойдории сулҳу субот дар ободии ватани худ саҳми арзанда мегузоранд. шаҳри Бӯстон дар вилояти Суғд яке аз шаҳрҳои саноатӣ ба шумор меравад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола дар ин шаҳр корхонаҳои нави саноатӣ таъсис ёфта дар баробари ташкили ҷойҳои нави корӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ бештар мегардад. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои соҳибкорон ва коркарди ҳарчи бештари ашёи хоми ватанӣ аз имконоти мавҷуда истифода намуда дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар амал татбиқ менамоянд. аз маълумотҳои оморӣ бармеояд ки шуруъ аз соли 2017 то инҷониб дар шаҳри Бӯстон 17 адад корхонаҳои саноатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. агар дар соли 2017 дар шаҳри Бӯстон 19 адад корхонаҳои саноатӣ мавҷуд буданд, пас ин рақам дар соли 2021 ба 36 адад расонида шуд. эълон гардидани солҳои 2022-2028 солҳои рушди соҳаи саноат ва бевосита бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи пешвои муаззими миллат асосгузори сулҳу ваҳдат президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон як такони ҷиддие бахшид ки дар солҳои охир аз тарафи соҳибкорон ва шаҳрвандон корхонаҳои истеҳсолӣ сохта ба истифода дода шуданд ки ин иқтидори шаҳри саноатии Бӯстонро якчанд маротиба зиёд намуд, афзун намуд ва аз тарафи соҳибкорон корхонаҳои истеҳсолкунандае ки дар солҳои ҳамин охир сохта ба истифода дода шуданд, инҳо корхонаҳое мебошанд ки маҳсулоти ниёзи аввалии мардум ва воридот ивазкунанда мебошанд ки ин замина гузошт ки ҷойҳои нави корӣ ташкил дода шуда ва бозори дохилиро бо маҳсулотҳои ватании худомо пурра ғанӣ гардонем. хеле ки шаҳрвандони азиз шоҳиди он ҳастанд ки дар ҳар як шаҳру навоии кишвар бо ташриф овардани пешвои миллат корхонаҳои бузурги саноатӣ, корхонаҳои хурду миёна ба фаъолият шурӯъ менамоянд. ин ҳам бошад дар самти таъмин кардани мардум бо ҷойи кор, баланд бардоштани даромади самти бюҷет, некуаҳволии мардум мусоидати калон намуда барои пешравии зинаҳои гуногуни иқтисодиёти кишвар замина мегузорад. бояд тазаккур дод ки дар заминаи саноатикорони босуръати кишвар имрӯз дар шаҳри Бӯстон як қатор иншоотҳои хурду бузург аз ҷумла бевосита бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. аз ҷумла аз шуруъ аз соли 2017 то инҷониб бештар аз 17 корхонаи саноатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. агар дар соли 2017 ба 182 миллион расида бошад, имрӯз ҳаҷми истеҳсолот дар шаҳр бештар аз 600 миллион сомониро ташкил медиҳад. дар натиҷаи ғамхориҳои ҳукумати мамлакат ва кӯшишҳои пайвастаи кормандони соҳаи саноати шаҳр ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ сол аз сол бештар мегардад. агар дар соли 2017 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба 182,2 миллион сомонӣ расида бошад, дар соли 2021 ин нишон дод ба 573,5 миллион сомонӣ расид. дар маҷмӯъ давоми 5 соли охир ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар шаҳри Бӯстон 391,3 миллион сомонӣ ё худ 3 баробар афзудааст.
аст. бино ба маълумоти масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр дар корхонаҳои саноатӣ беш аз 58 намуд маҳсулотҳои саноатӣ истеҳсол карда мешаванд. аксар маҳсулоти истеҳсолшавандаи корхонаҳои саноатӣ маҳсулоти воридоти ивазкунанда ва ба содирот нигаронида шуда мебошад. дар натиҷаи афзун шудани ҳаҷми содироти маҳсулоти корхонаҳои саноатии шаҳри Бостон давоми 5 соли охир ҳаҷми гардиши савдо 898 миллион сомонӣ ё худ 3,5 баробар афзудааст. аз нигоҳи таҳлилӣ агар назарафканем, аз соли 2017 агар дар шаҳри Бостон 15 намуди маҳсулот истеҳсол мекарданд, имрӯз бошад он ба 58 намуди маҳсулот оварда расонида шуд. шаҳри Бостон яке аз шаҳрҳои асосӣ мебошад, ки дар он саноат рушд кардааст ва иқтисодиёти ин шаҳр асосан ба самти саноат такя мекунад. маҷмӯи маҳсулоте ки дар ин шаҳр соли охир истеҳсол шуд ба ҳудуди 600 миллион сомонӣ мерасад, ки дар рушди шаҳр дар ғанигардонии буҷаи вилоят ва кишвар саҳми арзандаи худро мегузорад. ва чӣ хеле ки шумо дида истодаед, корхонаҳои самтӣ аз қабили коркарди металлҳои ранга, аз қабили истеҳсоли мехҳо, симҳо, маводҳои сохтумонӣ, аз қабили сангҳои ороишӣ, маводҳои гарми нигоҳдоранда, бомпӯшӣ ва амсоли он як мисоли хуб ҳастанд. бо таҳлили фаъолияти чанд соли охир мо ба чунин хулоса омадем, ки сармоягузорон ҳарчи бештар ба иқтисодиёти кишвар дар самти сохтумони корхонаҳои саноатӣ бештар мароғ зоҳир мекунанд. ин аз он далолат менамояд, ки шарту шароитҳое ки ба сармоягузорон пешниҳод карда мешавад пеш аз ҳама қобили қабул ҳастанд ва дар оянда низ интизор меравад, ки сафи чунин корхонаҳо зиёд мегарданд. соли 2022 кодекси андози нав дар таҳрир нав қабул гардид, ки ин ҳам барои дастгирии соҳибгорон равона карда шудааст ва имкон медиҳад, ки дар оянда боз якчанд корхонаҳо кушода шуда ба истифода дода шаванд. маврид ба зикр аст, ки дар нимсолаи аввали соли равон мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Бостон ҷиҳати зиёд намудани ҳиссаи соҳаи саноат дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар солҳои рушди саноат ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба маблағи 324,1 миллион сомонӣ таъмин намуданд, ки 118,4%-ро ташкил дод. таҳлилҳо нишон дод, ки аз 36 адад корхонаҳои мавҷуда 22 адад корхонаҳо ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти худро нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта барзиёд таъмин намуданд. сокинони ин шаҳри саноатӣ ифтихор аз он доранд, ки дар нимсолаи аввали соли равон бо иштироки бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаҳои истеҳсоли қубурҳои оҳанин ва профилҳои ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ганҷофар, корхонаи истеҳсоли мехи печони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Нуртез ва корхонаи истеҳсоли маҳсулоти заргарӣ ва армуғони зари суғдӣ, корхонаи воҳиди давлатии фулӯзати нодири Тоҷикистон, корхонаи истеҳсоли халтаҳои калонҳаҷми ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Суғпак 2 ба истифода супорида шуд, ки бо рӯҳияи болида ва масъулияти баланд соҳибкорони шаҳр дар раванди саноатикунонӣ бо суръати мамлакат саҳми назаррас гузошта истоданд. инчунин дар ин давра 3 адад корхонаҳои нави саноатӣ истеҳсоли хӯроки парранда ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Камоли Ворис ва корхонаи истеҳсоли гази оксигени ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ваҳдати Бӯстон ва коргоҳи истеҳсоли обҳои ташнашикани ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Саразми Бостон ворид шуд. бо мақсади рушди соҳаи саноат ва сиёсати мусоидат ба содирот ва воридоти ивазкунӣ дар ин давра аз ҷониби корхонаҳои саноатӣ ва соҳибкорон 23,7 тонна ор, 7,7 тонна сабуз, 353 тонна кунҷора, 10,278,4 декалитр оби маъданӣ, 130,000 қутии шартии консерваҳо, 16,822,8 декалитр нӯшокиҳои беспирт, 29,184 тонна маҳсулоти қаннодӣ, 2739,5 тонна саққҳои пулодӣ, 845 тонна арматураи сохтмонӣ, 22,9 миллион тонна халтаҳои полипропиленӣ, 123,4 тонна халтаҳои полиэтиленӣ,
1750,000 дона коғази ташноб, 198,000 дона сачоқчаҳои хуш, 392,1 тонна мех, 82,200 метр куб кислород, 12,000 дона маҳсулоти доруворӣ, 1,164 метри мураббаъ тахтасангҳои мармарӣ, 29,600 тахтаи шартии шифрҳои асбестӣ, 2713 метри мураббаъ сангҳои ороишӣ, 12,5 километр қубурҳои асбестӣ, 879,7 тонна профилҳои металлӣ, 2458 тонна либосҳои ҳарбӣ ва дигар намуди маҳсулотҳо истеҳсол карда шудааст. дар шаҳри Бӯстон давоми солҳои охир корҳои ободониву созандагӣ вусъати тоза касб намуда ба бунёди иншооти таъйиноташ гуногун биноҳои баландошона ба симои шаҳр ҳусни хоса зам мегардад. Бояд қайд намуд, ки бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон 180 адад банд бо фарогирии корҳои ободониву бунёдкорӣ, созандагӣ ва таъмиру барқарорсозии муассисаҳои гуногун ба нақша гирифта шуда буд ва дар давоми солҳои 2018-2021 186 банд мавриди иҷро қарор дода шуд. ҳоло корҳои ободониву созандагӣ ва бунёдкорӣ ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ҷараён дорад. Давоми солҳои 2022-2026 дар шаҳри Бӯстон татбиқи 223 банд нақша чорабиниҳои ободониву созандагӣ дар назар дошта шудааст. аз 223 банд нақшаи чорабиниҳои тасдиқ гардида дар 7 моҳи соли 2022 25 адади он амалӣ гардида корҳои созандагӣ, бунёдкорӣ, ободонӣ иҷро шуданд, ки 60% нақшаи солонаро ташкил медиҳад. дар шаҳр корҳои ободонӣ, рангубор кардани бордюрҳо, рангубор кардани хатҳои уфуқӣ иҷро карда шуд, ки 38 километр ранги хатҳои уфуқӣ кашида шуданд, 12 километр ранги рангубори бордюрҳо иҷро шуд. дар соҳаи ниҳолшинонӣ кабудгузоркунӣ дар шаҳри Бӯстон 20600 квадрат майдонҳои ҳамешасабзи газон вуҷуд дорад. майдонҳои гулзор бошад 30083 квадрат вуҷуд дорад. миқдори кӯчаҳо 101 адад кӯча дорад. қариб ҳама чароғон шудагӣ, мунфаршкунии ҷорӣ вуҷуд дорад, мунфаршкунии асосӣ. то имрӯз дар шаҳр мо чуқурча ремонт кардан, гӯё ки мунфарш кардани чуқурчаҳои кӯчаҳои шаҳр 1170 метри квадратӣ иҷро шуд. мунфарш кардани кӯчаҳо бошад то имрӯз 5450 квадрат мунфарш карда шуд. ҷамъи мунфаршкунӣ наздик 59000 квадрат бы рафта мерасад. дар соҳаи хизматрасонӣ ба мардум коргарои мо барқчиҳо, челонгарон дар асоси дархости мардум 46 аризаи дархости мардума рафта таъмир кардем соҳаи таъминоти оби нӯшокиба дар таххонаҳо. дар 59 шитҳои барқии биноҳои истиқоматӣ таъмир карда барои истифода ба мардум дода шуд. ин кор давом дорад, идома дорад. аз рӯи нақша мо ин корро пурра иҷро мекунем. бо дастгирӣ ва ғамхории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон ба соҳаи иҷтимоӣ, яъне маорифу тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ, аҳолӣ ва фарҳангу варзиш аҳамияти ҷиддӣ дода шуда, ҳамасола зиёда аз 70% хароҷотҳои умумии буҷети шаҳр ба соҳаҳои мазкур равона гардидааст. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки маблағгузорӣ ба соҳаҳои иҷтимоӣ дар соли 2021 нисбат ба соли 2017 ба андозаи 79,1% ва ба маблағи 17 миллиону 74,1 ҳазор сомонӣ афзудааст. дар ин давра ба рушди соҳаи маориф таваҷҷӯҳ равона шудааст. маблағгузории муассисаҳои соҳаи маориф дар соли 2017 11 миллиону 310,3 ҳазор сомониро ташкил медод ва ин рақам дар соли 2021 ба 20 миллиону 254,9 ҳазор сомонӣ баробар гардид, ки нисбат ба соли 2017 8 миллиону 944,6 ҳазор сомонӣ ё ба андозаи 79,1% зиёд мебошад.
ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ, яъне соҳаи маориф, тандурустӣ ва ҷавонон ҳамеша дар беҳфари сиёсати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон зери роҳбарии асосгори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад. маврид ба зикр аст ки шурӯъ аз соли 2017 инҷониб соҳаи маориф ҳаҷми маблағгузории он агар ба бештар аз 11 миллион сомонӣ буд, имрӯз бошад он ба бештар аз 20 миллион сомона оварда расонида шуд. боиси ифтихор аст ки мо дар замони соҳибистиқлолӣ зиндагӣ мекунем. сиёсати давлат дар соҳаи маориф тавассути барнома, консепсияҳо рушду такомил додани соҳаи маориф ҳаст ва яке аз барномаҳое ки дар тарбияи қишри асосии ҷомеа саҳми худро мегузорад, ин барномаи дарёфт ва рушду истеъдодҳо барои солҳои 2025 мебошад. дар шаҳри Бӯстон 10 муассисаҳои таълимӣ фаъолият мебаранд. аз 10 муассисаҳои таълимӣ муассисаҳои хусусӣ 3 то ва мактабҳои типи нав, литсеи гимназиё ин дастовардҳои соҳаи даврони истиқлол мебошад ва дар ҳамин муассисаҳои таълимӣ зиёда аз 10 000 муҳассилин таҳсил менамоянд ки аз онҳо имрӯз 1496 нафарашон бачаҳои бо истеъдод мебошанд ва сайқал додани ин гуна хонандаҳо вазифаи асосии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди шӯъбаи маорифи шаҳри Бӯстон мебошад ва гуфтанӣ ҳастам ки аз аллакай 824 нафар хонандагони муассисаҳои таълимӣ соҳиби дастовардҳо ҳам гардидаанд. ба иттилои масъулини шӯъбаи маорифи шаҳри Бӯстон, муассисаҳои таълимии шаҳр дорои синфхонаҳои замонавӣ, кабинетҳои фаннӣ, лабораторияҳо, кабинетҳои компютерӣ, маҷлисгоҳ ва толори варзишӣ буда бо маводҳои замонавӣ таҷҳизонида шуданд. давоми 5 соли охир 100 адад компютер ба муассисаҳои таълимии шаҳр дастрас карда шудааст. иштироки хонандагон масалан аз муассисаҳои таълимӣ саркардагирӣ магар 3996 нафар, дар олимпиадаҳои муассисавӣ 1897 нафар, дар олимпиадаҳои шаҳрӣ иштирок намуда, аз онҳо 667 нафарашон дар вилоят ҷойҳои намоёнро ишғол карда, 57 нафар дар олимпиадаҳои ҷумҳуривӣ иштирок карданд. ба ғайр аз ин олимпиадаҳои байналмилалӣ вуҷуд доранд ки хонандагони мо бениҳоят хуб иштирок мекунанд ва соҳиби 46 ҷойҳои ифтихорӣ, медалҳои тилло, медалҳои нуқра ва ҳам биринҷӣ гардидаанд. ин ҳама ба мо маорифҷон ҳам фахр аст, ҳам мо вазифа дорем ки ҳамин гуна хонандагонро тарбия карда оянда барои тамаддуни давлату давлатдориро таъмин карда тавонем. мо омӯзгорон кӯшиш ба харҷ медиҳем ки насли наврасро дар рӯҳияи худогоҳиву худшиносии миллӣ, арҷ гузоштан ба арзишҳои милливу умумбашарӣ тарбия намуда баҳри гулгулшукуфоӣ ватани хеш саҳми арзандаи худро гузорем. дар шаҳри Бӯстон 13 адад муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо фарогирии 10200 нафар хонандагон ва 12 адад муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ бо фарогирии 1801 нафар тарбиятгирандагон фаъолият мебаранд. бо фароҳам овардани шароити хуби таълиму тарбия сифати донишандозии хонандагони муассисаҳои таълимӣ беҳтар гардида, дастоварди толибилмон сол аз сол зиёд мешавад. ҷомеаи омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Бӯстон барои таваҷҷӯҳ ва ғамхорӣ ба сарвари давлат муҳтарам Раҳмон миннатдорӣ баён намуданд. соли 2015 тиқи квотаи президентӣ ба донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи Академияи Бобоҷон Ғафуров дохил шуда, онро соли 2019 хатм намуда. аз замон сол инҷониб ба таълиму тарбияи шогирдон машғул ҳастам. аз ин лиҳоз ман миннатдории хешро ба ҷаноби олӣ изҳор менамоям. мо ҷавонон ҷонибдори ташаббусҳои хиратмандонаи пешвои миллат мебошем ки яке аз чунин ташаббусҳо созмон додани озмунҳои ҷумравии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст ва ин фурӯғи маърифат мебошад. ин иқдоми неки ҷаноби олӣ мо омӯзгоронро водор месозад ки хонандагонро дар рӯҳияи худшиносии худогоҳии миллӣ ва илмомӯзӣ тарбия намоем.
давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо дастгирии ҳукумати мамлакат соҳаи тандурустӣ дар мамлакат рушд намуд. мисоли ин гуфтаҳоро имрӯз дар муассисаҳои тандурустии шаҳри Бӯстон ба хубӣ метавон мушоҳида намуд. дар ин давра таъмиру тармими муассисаҳои тандурустӣ, таъмини беморхонаҳо бо таҷҳизоти муосири тиббӣ имкон дод ки дар ҳифзи саломатии ҷомеа замина фароҳам оварда шавад. маълумотҳои оморӣ нишон медиҳад ки дар шаҳри Бӯстон маблағгузорӣ ба соҳаи тандурустӣ сол то сол афзун гардида, ба ин васила сифати хизматрасонӣ беҳтар шудааст. соли 2017 маблағгузории соҳаи тандурустӣ 8 миллиону 647,6 ҳазор сомониро ташкил медод ва ин рақам айни замон ба 10 миллиону 939 миллион сомонӣ баробар гардид. яъне дар 5 соли гузашта маблағгузории соҳаи тандурустӣ 2 миллиону 283,3 ҳазор сомонӣ ё ба андозаи 26,4% афзудааст. با دستگیری بیواسطه اساسگذار صلح وحدت ملی پیشروی معظم ملت محترم امامعلی رحمان با دستگیری بیواسطه حکومت جمهوری تاجیکستان وزارت تندرستی با دستگیری ریاست تندرستی ولایت سوخت و حاکمیت محلی رشد ساحه تندرستی در سالهای 2-3 سال آخر رو به ترقی نهاده است. 2 سال آخر بسیار تجهیزات‌های زمانی به بیمارخانه دسترس کرده شد. از جمله دستگاه‌های گران ارزش زمانوی، از جمله تشخیص رنگین رقمی، تشخیص اولتراسدای زمانوی، یک چند نمودهای تجهیزات‌های معاصر، مانیتور نزد کاتی بیمار و دیگر دستگاه‌ها به بیمارخانه دسترس کرده شده است. 2 نقلیات زمانوی یاری تعجیلی دسترس کرده شد که با تمام تجهیزات‌های لوازمات ضروری مجهز می‌باشد. дар муассисаҳои тиббии шаҳри Бӯстон корҳои таъмирию навсозӣ анҷом дода шуда, шароити хизматрасонӣ дар ҳуҷраҳо ва отоқҳои корӣ ба талаботи имрӯз мутобиқ гардонида шудааст. давоми солҳои охир бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ нақлиёти ёрии таъҷилӣ ба муассисаҳои тандурустии шаҳри Бӯстон дастрас карда шуд. бо мақсади баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ пайваста иқдомҳои судманд амалӣ гардида, шуъбаҳои беморхонаи шаҳрӣ ва муассисаҳои давлатии кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ марҳила ба марҳила таъмир гардида ба системаи ягонаи гармидиҳӣ гузаронида шуда истоданд. در شعبه بیمارخانه همه تجهیزات و لوازمات زمانی بوده. عین زمان با دستگیری وزارت تندرستی تعمیر پوره شعبه سرایتی شده ایستاده است، در نظری به اتمام رسید می باشد و دیگر شعبه امراض دل پوره به تعمیر گرفته شده است. در نقشه است که در آینده باز شعبه سرایتی نیز از تعمیر کلی برآورده شدنش لازم است. عموما در بیمارخانه شهری 325 نفر کارمندان کار میکنند. بیمارخانه 275 کات بستری داشته. 4 شعبه بیمارخانه با سیستم گرمایدهی یگانه مجهز بوده. در رفت زمستانگذاری با موادهای ضروری سوزشواری ذخیره کرده شده است. дар асоси сиёсати фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба рушди соҳаи фарҳанг таваҷҷӯҳи бештар равона шудааст. дар шаҳри Бӯстон 5 муассисаҳои давлатии фарҳангӣ фаъолият мебаранд. китобхонаи марказӣ, театри давлатии драмаи русӣ ба номи Александр Пушкин, мактаби санъати ба номи Шодмон Алифов, боғи фарҳанги фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ, қасри фарҳанг. шумораи умумии кормандон дар муассисаҳои оммавии фарҳангӣ зиёда аз 200 нафарро ташкил медиҳад. бо дастгирии бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон баҳри таъмини фароғату истироҳат меҳмонону сокинони шаҳри Бӯстон дар дораи иқдомҳои созандаву бунёдкоронаи ҳукумати кишвар бо иштироки бевоситаи президенти мамлакат соли 2018 гулгашти парчами давлатии тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон дар масоҳати 2 гектар замин бунёд гардида, баъди аз навсозии кӯли боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ дар масоҳати зиёда аз 7 гектар мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, имрӯз ба макони дилрабои мавзеи истироҳату фароғати сокинони ин шаҳри дилрабо гардидааст. таи чанд соли охир бо дастгирии бевоситаи пешвои муаззими миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ба роҳ монда шудааст ки дар он аҳли фарҳанги қасри фарҳанг бевосита иштироки фаъолона намуда дар шаҳр, дар вилоят ва дар ҷумҳурӣ ҷойҳои намоёнро ишғол намуда истодаанд. ҳунармандони театри давлатии русӣ ба номи Александр Сергей Пушкин низ дар чорабиниҳои сатҳи баланд иштироки фаъолона намуда сазовори ҷойҳои намоён гардида истодаанд. хонандагони мактаби санъат низ дар ин самт беҳад фаъол буда барои ноил гардидан ба ҷойҳои намоён
фаъолияти пурсамар намуда истоданд. сол аз сол соҳаи фарҳанг дар шаҳр рушд намуда истодааст ва марҳила ба марҳила маоши кормандони соҳаи фарҳанг баланд шуда истодааст. аз рӯзҳои аввали соҳиби истиқлолии мамлакат президенти ҷумҳурии тоҷикистон сиёсати давлатии ҷавононро дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дода минбаъд ба таври доимӣ ба ин қишри ояндасози ҷомеият такя намуданд. ҷавонони ватандӯсту хештаншиноси шаҳри Бӯстон сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистонро ҷонибдорӣ ва дар татбиқи ҳадафҳои созанда саҳми арзанда мегузоранд. шумораи умумии ҷавонон дар соли 2022 дар шаҳри Бӯстон 12500 нафарро дар бар мегирад ки аз ин 6200 нафар писарон ва 6500 нафарашонро духтарон ташкил медиҳанд. рушди инфрасохтори соҳаи варзиш дар шаҳри Бӯстон хусусиятҳои навро касб карда дар доираи иқдомҳои судманди мақомоти маҳаллӣ шароити мусоиди тамрин ва ташаккули тарзи ҳаёти солим фароҳам гардида истодааст. агар дар соли 2017 дар шаҳри Бӯстон 68 иншооти варзишӣ амал менамуд, пас дар соли 2022 ин адад ба 121 расидааст ки нисбати 6 соли гузашта 53 адад зиёд мебошад. мо ҷавонони даврони соҳибистиқлолии ватани маҳбуб аввалан хушнуд аз он ҳастем ки зери сиёсати ҷавонпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кору зиндагӣ намуда дар як фазои орому осуда ва танинандозии сулҳу ваҳдати миллӣ умр ба сар бурда истодем. дар асоси нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Бӯстон бахшида ба истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон бунёди зиёда аз 15 иншоотҳои варзишӣ ба нақша гирифта шудааст ки сохтмони онҳо бомаром ҷараён дорад. дар шаҳри Бӯстон як муассисаи давлатии мактаби варзишӣ аз рӯи 11 намуди варзиш фаъолият менамояд ки дар он зиёда аз 500 нафар тарбият мегиранд. бо онҳо 17 нафар мураббиён кору фаъолият мебаранд. умуман дар шаҳр зиёда аз 4600 нафар наврасону ҷавонон ҳамон рӯза ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш машғуланд. дар шаҳри Бӯстон як варзишгоҳ дорои 10500 ҷои нишаст, 22 адад толорҳои варзишӣ, 50 адад майдончаҳои варзишӣ ва 4 адад иншоотҳои махсуси варзишӣ фаъолият менамояд. бо шукргузорӣ аз файзу истиқлолияту ваҳдати миллӣ ва дар чунин фазои ободу озоди кишвари маҳбубон Тоҷикистони соҳиби истиқлол умр ба сар бурдани мо ҷавонон боиси хушнудӣ ва сарфарозӣ аст. мо ҷавонони шаҳри Бӯстон изҳори миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, чунки барои мо фаъолият дар соҳаҳои гуногуни ҷомеа кӯмак расонда истоданд. мо ҷавонон кӯшиш ба харҷ медиҳем ки донишу малакаи худро боз ҳам такмил дода дар оянда барои кишвари маҳбубамон хизмати худро расонем. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ дар тамоми паёмҳои хеш ва маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти татбиқи барномаи сиёсии давлатии ҷавонон ҳарф мезананд ва ин барномаи мазкур ҳамасола дар тамоми бахшҳои кор бо ҷавонони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ мавриди иҷро ба амал қарор мегирад. дар шаҳри Бӯстон низ ҳамин иҷрои барномаи стратегии барномаи сиёсии давлатии ҷавонон амалӣ мекунад ки дар ҳамин барнома тамоми чорабиниҳо, нишастҳо, хонишҳои сиёсӣ баргузор мегардад. мо ҳамчун ҷавон ва сиёсати оқилонаву сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтихор мекунем ва барои мо шукргузорӣ кардан ва истиқлолияти давлатӣ ба расидан ба арзишҳои олии ватану ватандорӣ ин ифтихор ва шарафи бузург аст. шаҳри Бӯстон дарвозаи вилояти суғд ба шумор меравад, зеро ҳар нафар меҳмон ба сайёҳе ки тавассути ҳавопаймо ба вилояти суғд меояд, аввал аз кӯчаҳои шаҳри Бӯстон дидан мекунад. дар шаҳри Бӯстон дар баробари рушди соҳаи саноат, соҳаи сайёҳӣ низ соласол рушд намуда истодааст. аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон бо мақсади ҳамоҳангсозии фаъолияти сохтору мақомоти дахлдор ва омода кардани кадрҳои болаюқат дар соҳаи сайёҳӣ чораҳои зарурӣ андешида шуда истодааст. дар шаҳр барои қабули сайёҳони хориҷиву дохилӣ маҷмӯи меҳмонхонаҳои Абдуқодир Ҷаборзода, Сипеҳр, Матин, Шоҳканд, Шоҳин, Ҳаёт, Баҳор, Бӯстон фаъолият намуда тарабхонаҳои муосир ба пухтани таомҳои миллӣ ва аврупоӣ ба монанди Дидор, Хушбахтӣ, Роҳат, Равшан ва Элегант фаъолияти назаррас доранд.
Для нас каждый приезд в Таджикистан – это такое открытие. Вчера вечером, когда мы проехали по городу, для нас это было огромное удивление. Сам город Бустон для нас тоже был таким небольшим открытием, потому что город расположен, как я понимаю, рядом с аэропортом. Небольшой, аккуратный, ухоженный, цветущий. Это шикарно. Нам хочется здесь гулять пешком, фотографироваться. Мы всячески будем рассказывать у себя дома о том, что стоит посещать такую прекрасную гостеприимную страну. И здесь есть что посмотреть. дар маҷмӯъ нишондиҳандаву дастовардҳои соҳаи хоҷагии халқи шаҳри Бӯстон назаррас буда барои афзун гардидани он мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон тадбирҳои иловагӣ андешида истодааст. имрӯз мардум дар фазои орому осуда кору зиндагӣ намуда барои амалӣ намудани нақшаҳои созандаву бунёдкоронаи ҳукумати мамлакат саҳм мегузоранд, зеро ободу зебо намудани диёр қарзи инсонӣ ва масъулияти баланди шаҳрвандист. шаҳри Бӯстон ба бӯстони ҳақиқӣ табдил меёбад. нақшаҳои созандаи мақомоти маҳаллӣ, дастгирии ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ташаббусҳои созандаи соҳибкорону сокинони ватандӯсти шаҳр дар ободу зебо шудани ин шаҳри ҷавон мусоидат мекунад.